Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмуразия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдаки, собиқ ном Ленинский район, дар навори имрӯзаи мо 4 сар гови гусаладори зотӣ мешавад бародаро. Навора нагзаронда то охир тамошо кунед, ҳамаи маълумоти говора бигирену хуб маслиҳат карда баъдан харидори аниқ шуда занг занем бародаро. Хоб бози маълумотиро сар мекунем. Қарор дорем дар хонаи акаи Илёс. Анаи якум говай навора сар мекунем бародаро. Ин гусалаш нарай мода ака? Гусалаш мода. Гусалаш мода. Хоб. Я байша улум кунен, я ҷӯшиданша бинем. Ин масъалаи аҳлиш, фаиш ҳамаша ҷавобгӯ. Я ҷо баста монен ака? Бародаро ин гови якум гусала буда. Ин 4 чошашам як бор видео давай ака. 4 ташам кор кунам, шина якум шай бародаро. Анай дуюм шай. Хоб, анай сеюмуш. Анай чорум шай. Қабул ака, тамом. Ҷӯшидан аҳлиш 100%. Гови якум гусала, гови я дандон ша бинем, олу ин ака. Иншалло кали ду дандон я бинем. 4 дандон а? 4 дандон. 4 дандон да. Шит қабул ака. Гусалаша мода гуфтем а? Гусалаш мода. Мода. Не рагаштанош бародаро. Бинем. Чор шахшура аҳамият дода. Мана. Гунуҷин айда бигем. Гунуҷини бақоятанаи гусалачаш. Нарх чанд пул ака? Нархаш 35,000. 35,000. Муомила дора, доставка дорам хел? Ҳамин хел, ҳамин хел. Муомила дора, доставка дора. Шид ака қабул. Я бор дигар агаштаноша бинем. Ако байт. Анаи гусалачаш. Мода гуфтем. Бо анаи гови рақами 2. Ира гусалаш мода. Инам мода гусалаш. Мода ишам гусалаш мода гуноҷинча будааст. Улум ку ака. Оз улум мекунем, ҷӯшиданоша, дандоноша ҳамаша мебинем. Аҳлиша, мана. Чорчошо хушро аҳамият дин чихел. Иншолло ки гови сершира. Миқдори ширша нагуфтесем, ака ҳар кас ҳар хел нигаҳ мекунам мола барои ҳамаха. Вақти савдода мепурсем даиҷа чанд қадр деста бо хонаи ҳар кас ҳар хел айда шароитиш барои ҳамаха бардорем. Дандоноша нишон додестем хулосатона то мебурем нақшоти 30 соли гов. Чочои дароз-дарози хушрӯ дора. Я ҷӯшида нишон де ака. Аҳлиша бинем. Якум шай. Анаи дуюмуш. Анаи сеюм. Анаи чорум шай. Шит қабул ака. 100%. Я дандонша бинем. Анаи дандонош. 100%. Тамом қабул ака. Хоб, акнун рагаштаноша мебинем гова. Гови беҳад бақувват. Гусалачаша минам бинем почош ғавз хушро. Маълум айда, ҳам майдакиш маълум ай ки гусалаи бақуввати зурай. Гови 4 напёс дорам. Хушро аҳамият дем бародаро. Пеш, қафо, бар ҳама тарафа. Нархш чӣ хелира ака? Ин нархаш 32,000 муомила дорад. 32,000 муомила дора, доставка дора бародаро. Ҳаракат кунем. Шид қабул. 32,000 муомила доставка. Гови рақами 3 бародаро. Бурала мана. Гусалаш нарай мода? Гусалаш мода. Мода гусалаш. Беҳад базеб дорад. Нофош ғалатинагӣ нест. Чанд рӯза будаи? Гусалаш чанд рӯзае ака? Ин гусалаш рӯзи душанбе зоида ки. Душанбе тавлид кардем. Гап нест. Гусалашаш беҳад базеб будай. Ранг гочаш буралай. Анаи худи гов. Улум ку ака. Аспорин. Беҳад ки гирад иншолло барака меёвад. Иншолло. Мебинем чӣ чочои хушрӯ дора бародаро. Улум мекуна ҷӯшиданоша мебинем. Чочои калон-калони ғавзгов худшам калон ай бародаро.
гови калон мана бурала балешкои говои зотида рой кунем ки бехабар намона ишка ҷӯшиданош не сеюмша не чорумаш мана бардор ҳар чорша дидем ҷӯшиданоша аҳлиша шит қабулака я дандонша бинем خب این حیوان کلانه анаи дандонош шит қабулака анаи рагаштанош бародаро аҳамияти чӣ гови калонай вале шикои бурала бошед на марҳамат ҳаракат кунем анаи гусалачааш гусалачашам беҳад ба зеб гусалачаи бақувват дора рӯзи душанбе таваллуд карда будааст қафошам ҳама тарафа тамошо кунем нарша гав занака این 31700 сомон 31700 сомонӣ боз ҳам муомила дора даставка дора марҳамат рақамҳо дар рӯи экран телефон ватсап дора муроҷиат карда мегирем хоб бародаро анаи гови рақами 4 гов аку чӣ пародай ба фикри ҳами карпатка тивая чорнатиёстара همه خیر مسئله اهلی гови ба зеб همه طرفه جوابگو гусалаш нар мода گوسالاش مودا 10 لیتر بالا نکی شیر دادوست ولی من روز دوشنبه تولد کردی ҳоли нофуш ғалтидаги нест бародаро нав таваллуд кардагия рӯзи душанбе ишам улум кадасте аҳамияти макиданоша дигараш 100%. منه мана бародаро ҳар чор чошаш 100% кор мекунед дуюм шай сеюм анаи чорум шай шу намакидай ба фикри ма амира همه منه یگان مسئله اهلی و این همه جوابگویی шит гап нест қабул накунам ҳар чор чоша дидем бар осонҷӯшам аҳамият آسان جوش 100%. اینو یک تا عکس میکنیم аҳа آخرانش عکس я дандонша бинем ака бина ахирон гов аксия шит гап нест ҳози аксия منه دندونش шит қабул ака хоб анаи гусалачаши нарай мода گوسالاش مودا мода гусалаш иша иншолло нарша сабук мемона акаи фарух ҳаракат кунем бародаро успеҳ кунем гови арзонда рагаштаноша хушу аҳамияте 100% мол гусалачашам хеле ҳушёра акаи фарух нарша бугу аксия мекунем гуфти я нархи сабук мон 27500 сомон 27500 сомонӣ муомила дора даставка дора шит қабул ака бародаро ҳар чоргоҳо маълумотошро додем кадомида кадом гоҳ маъқул шид скриншот карда мепартем ватсапдам саволоша карда мегирем навора дар ҳамҷа ҷамъбаст мекунем ҳамада барори кор саломат бошем бародаро ин аҳидорум бо